Саломат бошанд, саломат бошанд, хуш омадед. Шабатон ба хайр шудӣ бошад. Дӯстони азиз, бинандаҳои ҳамешагии шабакаи Сафина, пешкаши шумо аст боз барномаи Фазо, сурурбахши фазои хонадони ҳар яки шумо. Бале, воқеан ҳам дуруд мегӯем ба ҳар яки шумо, дӯстдорони барномаҳои телевизионии Сафина. Бовар дорем, ки имрӯз як шоми зеборо оғоз намудед ва мо бо барномаи Фазо меҳмони хонадони шумо шудем, то шоми шуморо боз ҳам зеботар намоем. Воқеан ҳам дуруст қайд кардед, Фарзона, ва бояд қайд кард, бинандаҳои азиз, ки чун мо гуфтем, дар барномаҳои оянда навозандаҳо дигар мешаванд, ансамблҳо дигар мешаванд, чунин низ шуд ва имрӯз мо меҳмон дорем. Инам бошад, меҳмони мо ҳастанд ансамбли давлатии шашмақом ба номи Фазлиддин Шоҳобови Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамчунин роҳбари мусиқии ин ансамбл Сироҷиддин Ҷураев ва ҳамчунин Хуршед Иброҳимзода, ҳунарманд. Шуморо хуш омадед мегӯем. Воқеан ҳам баъд аз шунидани ин мусиқии бисёр форам, бисёр мулоим, шахс дигар намехоҳад ки, фақат мехоҳад истироҳат дошта бошад ва бисёр мулоим чӣ кор кунад, суҳбат кунад. Хуш омадед. Ташаккур. Хуб ҳастед шумо? Раҳмат. Саломат бошанд. Ман фикр мекунам, вақте ки бинандаҳои азиз Хуршед ва Сироҷиддинро агар бо анамон дутор мегӯянд ино, тамбур, дутор, дутор ва тамбур мебинанд, худашонро бисёр ва бисёр роҳат эҳсос мекунанд. Як суруди дилнишин мешунавем, бо ҳам фароғат мекунем. Пеш аз шунидани суруд ягон сухан гӯяд, як саломи самимии худро расонанд ба бинандаҳо, хосатан ба дӯстдорони барномаи Фазо. Салом арз мекунам ба тамоми тамошобинони барномаи Фазо ва фикр мекунам, ки гарчанде ин барнома барномаи хеле нав аст ва аллакай то ин дам хеле мухлисону тамошобинони худро пайдо карда тавонист ва ният дорам, орзу дорам, ки дар оянда боз ҳамин барнома ривоҷ мекунад ва ҳама рӯза аз ҷониби тамошобин бо дархостҳо зиёд карда мешавад, ки масалан ин барномаҳо пайваста намоиш дода шавад. Ташаккури зиёд. Дӯстони азиз, суруди бисёр ҷаззоб, Хуршед Иброҳимзода. Мо бошем, фароғат мекунем. Чашмам зи фироқи ту ба хун тар мешуд, дӯш чашмам зи фироқи ту ба хун тар мешуд. Оҳи ман бемаҳи рӯяд ба фалак бар мешуд. Ашк меомаду мешуст зи пеши назарам, ҳарчи ҷуз нақши ту дар дида мусаввар мешуд. Ҳарчи ҷуз нақши ту дар дида мусаввар мешуд. Ҳар куҷо лаби ширин суханӣ мекардам, сухани қанд нагуфтам, ки мукаррар мешуд. Қадри васли ту дил имрӯз наку. Агар он давлаташ ин бор муяссар мешуд. نسیمی که شب از زلفی تو در مجلس ما می گذشت از دمی و شم من بر می شد. چشمم زی فراقی تو بخون تر میشد. Садоятон хаста нагардад. Дӯстони азиз, гуфтем ки Хуршед Иброҳимзода буданд ва бо ҳамроҳии Сироҷиддин Ҷураев, ду тан аз он нафароне ки воқеан ҳам анамон шашмақомро дар арсаи байналмилал, дар чорабиниҳои хоб байналмилалӣ, дар рӯзҳои фарҳанги Тоҷикистон, дар дигар кишварҳо хоб муаррифӣ мекунанд. Хуршедҷон, ман хоҳиш мекунам ки дар ин ҷо хоб нишаста суҳбат мекунем. Бифармоед, марҳамат. Хуб ҳастед? Роҳат бошед. Фазои мо чӣ гуна аст? Дар чунин фазо суруд хондан чӣ гуна аст? Бисёр озодӣ аст, хуб аст. Рости гап, мо ҳамроҳи Сироҷиддин ва умуман ҳамроҳи ансамбли шашмақом хеле муддати зиёд будем ки ана ҳамин махсус ана ҳамин барнома бояд бошад. Лекин телевизиони Сафина, ман рости гап аввалан муборакбод низ мегӯям ки бисёр як барномаи хуб ҳам шудааст ва аз он даъвате ки моро инҷо пазируфтед бисёр хушҳол ҳастем, миннатдории худро баён мекунем ва хеле ки дар боло гуфтем, дар оянда албатта талабот ва ҳам аз ҷониби тамошобин нисбати барномаи шумо талабот зиёд мешавад ва фикр мекунам ки яке аз барномаҳои олитарин дар телевизиони Сафина хоҳад шуд. Ташаккури зиёд дӯстони азиз. Ман бовари комил дорам ки Хуршед ин суханонро низ берун аз студияи телевизиони Сафина ба дигарон хоҳад гуфт. Ман боварӣ дорам ба ин. Ҳамин тавр аст. Хуб, се чизро ман фаҳмидам. Фарқияти шашмақом аз дигар хуб жанрҳо. Агар ман хато кунам, шумо маро ислоҳ кунед. Як. Дуюмаш ки ростӣ ман дӯст медорам гӯш кардани шашмақомро ва бояд иқрор шуд ки на ҳар кас масалан дарк мекунад шашмақомро. Ҳамин тавр ҳаст? Барои дарк кардани шашмақом бояд ки камакак шахс дониши ман чунин сухан гуфтам ки гӯё ман аз ҳама донишманд, не, хел нест. Яъне ки на ҳама дарк мекунад ва на ҳама гӯш мекунад. Дуруст аст? Барои шашмақом саро шудан ё ин ки навозандаи мутриби шашмақом шудан аз албатта аз овони кӯдакӣ бояд тарбия кард. Ин барои сароянда шудан ва барои навозанда шудан ва барои нафароне ки хуб дарк кунад, гӯш кунад. Албатта масалан пайваста барномаҳо ҳаст, масалан дар телевизион, радио ва китобҳое ки ҳаст оид ба мусиқии суннатии шашмақом ки барои маълумот пайдо кардан Масалан, берун аз кишвар ягон ҷо сафар мекунед, оид ба ҳамин мусиқии ниёгон сухан гуфта тавонед, албатта он ҷо маводҳои зарурӣ. Саломат бошам. Хуб, се чизе ки ман гуфтам фарқиятро, аввалаш ки масалан шашмақом, хуб, сурудҳояш нисбати дигар сурудҳо, агар масалан операро нагирем, камакак дарозтар аст. Дуюмаш ки мусиқии шашмақом батамкинтар аст. Сеюмаш ки масалан хуб, анамун суханҳое ки мегӯянд шашмақом сароён аз классикаи мо ҳастанд. Бисёр хуб гуфтед, акои Ҷамшед, ва он чизе ки шумо мехоҳед, масалан дар шашмақом навовариҳо имрӯз хушбахтона дар замони соҳибистиқлолии кишвари азизамон дар шашмақом хеле навовариҳои зиёд шуда истодааст. Ва он китоби шашҷилдае ки бевосита бо дастуру супориши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сурат гирифта буд, нашр шуд, аз чоп баромад ва дар ана ҳамон китоби нави шашҷилда якчанд силсила коркардҳои нав, якчанд суруду оҳангҳои нав ҷой дода шуданд. Ва он нафаре ки масалан мехоҳад аз ин чиз бохабар бошад, бевосита ба он китоб муроҷиат карда метавонад. Он китоб имрӯз дар тамоми китобхонаҳои масалан Консерваторияи миллии Тоҷикистон ба номи Талаб-Хоҷа Сатторов, Донишкадаи фарҳанг ва санъатӣ ба номи устод Мирзо Турсунзода, коллеҷҳои мусиқӣ фикр мекунам ҳастанд ин китобҳо. Он чизе ки шумо қайд кардед, масалан он шеъру ғазалҳои шоирони муосир, албатта имрӯзҳо мо якчанд суруду оҳангҳое низ эҷод карда истодаем, пайравӣ ба пардаҳои шашмақом. Албатта дуруст аст, дуруст аст. Ин медонед, ин мурури замон аст, инро албатта шунаванда баҳогузорӣ мекунад, лекин аз ҳама мо бояд фаромӯш накунем ки он чизе ки эҷод мекунем дар кадом пардаи шашмақом аст, дар кадом пардаи масалан дастаи тамбур аст, чаҳорчӯбаи муайян дорад. Масалан шашмақом на ҳар суруду масалан на ҳар шеъру на ҳар таронаро дар шашмақом ворид карда мешавад. Шашмақом фалак ин мусиқии суннатии ниёгони мо аст. Он нафарое ки масалан дар жанри эстрада суруд мехонанд, дар жанри масалан рок, намедонам ҷаз, намедонам сурудҳои замонавӣ ё ин ки опера, ҳатман бояд такя кунанд ба мусиқии суннатӣ, зеро ки ин фарҳангу тамаддуни миллати кӯҳанбунёди мо аст. Масалан ман дар якчанд давлатҳо ҳамроҳи сафар, мана бо ҳамроҳии Сироҷиддин Ҷӯраев, бо ҳамроҳии устод Абдувалӣ Абдурашидов, бо ҳамроҳии ансамбли давлатии шашмақом будем. Масалан асбобу ана ҳамун созҳои мусиқии миллии худро дар мадди аввал мегузоранд, мусиқии суннатии худро. Масалан жанри операам дар асоси ана ҳамин мусиқии ниёгони худ қабул карда. Дар мо низ чунин аст. Дар мо ҳам чунин аст ва чунин ҳам бояд бошад. Бояд бошад. Масалан чӣ хел ки шумо гуфтед, агар хоҳишу завқ бошад, ҳофизи сарояндаи эстрада метавонад шашмақом сароида. Чаро не? Фақат он ҷо ана ҳамун диапазони овоз ҳаст ки вобаста ана ҳамун ба иқтидори баландии овози ҳар як сароянда сурудҳо интихоб карда мешавад. Фарзона, вақте ки шумо суруд мехондед, гуфтанд ки ман аввалин маротиба бисёр роҳат кардам аз суруди шашмақом ва биёед гуфтанд ки худатон суҳбат кунед, ман то даме ки агар хоҳиш пайдо кунам суол надиҳам, суол намедиҳам. Ман фикр мекунам вақташ расидааст. Фарзона, ягон имконро интизор ҳастам ки ба эшон суол диҳам. Хуб, ман мехостам бифаҳмам ки имрӯзҳо таваҷҷӯҳи насли ҷавон чӣ гуна аст ба ин жанри суннатии мардуми тоҷик. Ташаккур. Масалан нисбат ба солҳои пеш имрӯз хеле ҷавонони мо мехоҳанд ки идомадиҳанда, албатта пеш аз ҳама пайравӣ мекунанд ба устодони гузашта ва имрӯза. Мо ҳам худ низ чунин ҳастем. Масалан мо аз пеши худ ҳеҷ вақт хуршед нашудем ё ин ки масалан ҳар як сароянда ҳофиз. Албатта устодои мо моро чунин тарбия карданд. Шодравон устоди зиндаёд Боймуҳаммад Ниёзов мегуфтанд ки масалан ҳамин шашмақомро бояд аз худ кунед, вазифаи аввалии шумо ҳамин аст. Вақте ки аз худ кардем, 5 сол хатм кардем донишгоҳро, анаку хурсанд шудем, гуфтем ки диплом мегирем, мо кор мекунем, вазифаи мо яъне ки сабуда шудем. Баъд он кас гуфтанд ки беҳтарин фикр, шумо фатҳ кардед, шашмақомро андохтед, лекин яке вазифаи аз ҳама муҳим дар пеш истодааст. Мо ҳама ба ҳаяҷон, масъулияти бисёр масъулияти баланд. Баланд. Боз чӣ гуфтанӣ бошанд устод? Баъд устод қайд карданд ки аз ҳама вазифаи муҳими шумо он ки Моро низ устодон чунин тарбия карда буданд. Мо шашмақомро аз худ кардем, ба шумо гузарондем, яъне ки омӯзондем. Вазифаи асосии шумо он чи ки ёд гирифтед, бояд ҳатман ба насли ҷавон омӯзонед. Саломат бошед. Ва имрӯз фикр мекунам, агар то андозае дар Консерваторияи миллии Тоҷикистон, дар ансамбли давлатии шашмақом ба ҷавонон, ба додарон, бародарон агар заррае саҳм гузошта тавонем, тавониста истода бошем, ин хушбахтии мо аст. Саломат бошед. Дӯстони азиз, бори дигар мегӯем, ки суҳбат доштем дар барномаи Фазо бо ҳунарманд Хуршед Иброҳимзода. Баъд аз як лаҳзаи кӯтоҳ бармегардем. Моро ҳамроҳ бошед, дӯстон. Бинандаҳои азиз, ташаккур, ки бо мо ҳастед, ва Фарзона айни ҳол меҳмони гиромиқадри навбатиро барои шумо муаррифӣ мекунам. Марҳамат, Фарзона. Бале, Ҷамшед, чун сабки барномаи мо ҳамин аст, суҳбатҳо кӯтоҳ кӯтоҳ ва меҳмонҳо зуд зуд иваз мешаванд. Меҳмони навбатии мо ҳастанд Муаттара Норова, омӯзгори Донишгоҳи миллии Тоҷикистон. Сараввал шуморо хушомадед мегӯем ба студияи марказии телевизиони Сафина, ба барномаи Фазо. Мо кӯшиш мекунем, ки ҳар он нафаре ки меояд, меҳмонони мо бояд ки роҳат бошанд дар барномаи мо, зеро номи барномаи мо ҳамин аст, ки бояд ки дар як фазои хеле роҳат чӣ кор кунад, суҳбат кунем. Хуш омадед бори дигар, муаллимаи азиз. Хуб ҳастед? Чун медонем, ки дар ин шабу рӯзҳои ба ҳама маълум мардум кӯшиш мекунанд, ки як маслиҳати хуби хуб тиббӣ гиранд. Ҳамин тавр аст, Хуршед Сироҷиддин? Ҳамин тавр аст. Ва шумо ҳамчун як мутахассис, шумо ҳамчун як омӯзгори хуб соҳаи кимиё, кадом маслиҳатҳоро муфид медонед барои хуб бинандаҳои мо, барои тамошобинон? Ташаккури зиёд. Мо имрӯз мехостем камтар дар бораи оби нӯшокӣ суҳбат намоем. Беҳтарин. Ман фикр мекунам, ки ҳар як кас даравакак диққат мекунад, чизи бисёр муҳим аст. Ва ба ҳамагон маълум аст, ки оби қубур ба саломатии инсон зарари зиёд мерасонад, ва барои инро дуруст фаҳмидан мо бояд аввал сараввал бидонем, ки дар таркиби оби қубур чӣ гуна моддаҳо, чӣ гуна ифлосиҳо вуҷуд доранд. Ва гуфта метавонем, ки якум ин хлор ҳаст, ки инро ба оби қубур барои безарар кардани он илова менамоянд. Дуюм ин металлҳои вазнин ҳастанд дар оби қубур, ва намакҳои калсий ва магний ҳастанд, ва вирусҳо ва бактерияҳо ҳастанд. Анакнун ҳангоме ки мо обро меҷӯшонем, мебинем, ки бо ин моддаҳое, ки мо ҳозир номбар кардем, чӣ ҳодиса ба амал меояд. Чӣ тавре ки медонем, об дар ҳарорати 100 градус Селсия меҷӯшад, ва ҳангоме ки об меҷӯшад, ан ҳамон вирусу бактерияҳое, ки дар таркиби он ҳастанд, онҳо нобуд мешаванд, нест мешаванд. Ва мо метавонем, ки ҳамин обро як маротиба ҷӯшонида истифода барем, барои тайёр намудани чой ва қаҳва истифода барем. Аммо ҳозир фасли сармо расидааст, ва мо дар ҳамон зарфе, ки об меҷӯшонем, агар як бор ҷӯшонем, хунук шавад, боз мо онро иваз накарда, онро такроран меҷӯшонем. Ва анамин дар анамин ҷо мо ба хатогӣ роҳ медиҳем. Асосан гуфтем, чӣ хеле ки гуфтем, дар он ҷо хлор ҳастааст. Ҳангоме ки мо як бор меҷӯшонем ва такроран анамин раванди ҷӯшонидан такрор меёбад, анамон хлоре, ки дар таркиби об ҳастааст, пайвастагиҳои органикӣ ҳосил карда метавонад, ки онҳо заҳрнок ҳастанд. Ва мутаассифона ҳангоми ҷӯшонидани об металлҳои вазнине, ки мо гуфтем, аз қабили дар он ҷо сурб, рӯҳ, цинк мегӯянд, ва стронций ва хеле зиёд металлҳои вазнин ҳастанд. Ва ҳангоме ки мо обро такроран ҷӯшонидан мегирем, дар ин ҷо об бухор мешавад, яъне ки ҳаҷми муайяни он бухор мешавад, аммо консентратсияи анамин металлҳои вазнине, ки номбар кардем, дар он ҷо зиёд мешавад. Ва ин металлҳои вазнин оҳиста оҳиста ба организми мо ҷо мешавад ва ба ҳар гуна касалиҳо оварда мерасонад. Албатта, ман гуфтам, ки дар ин ҷо калсий ва магний низ вуҷуд дорад. Калсий ва магний ин микроэлементҳои ба организм зарур ҳастанд, ва ҳангоме ки мо обро такроран меҷӯшонем, онҳо дар таги зарфи мо такшон ҳосил мекунанд, такшони сафед, ки ё ки дар халқ накипь мегӯянд. Ҳамон аз нав ҳал шуда, боз ба ҳамон об медарояд, ва ҳангоми истифода кардан асосан дар гурдаҳои мо ҷамъ мешаванд ва ба пайдо шудани санги гурда саҳм мегузоранд. Ва ма тавсия дода мешавад, ки обро ҷӯшонанд, албатта, ва ҳамагӣ як бор ҷӯшонда онро истифода баранд. Оқилона аст, агар ки мо як бор ҷӯшонем. Хеле хуб. Ман фикр мекунам, бинандаҳои азиз, хуб, шояд баъзеҳо донанд ва барои баъзеҳо як маслиҳати хеле хуб буд, яъне ки аксарият мешавад, ки масалан чойро меҷӯшонем дар чойҷӯш, ҳамин тавр аст, Хуршед? Баъдан камеашро мегирем, зудакак як қаҳва менӯшем, қаҳва мекунем, меравем, баъдан боз ҳамун об ҳаст, оби ҷӯшомада, боз анамун тугмаро зер мекунем ва боз дуюм маротиба меҷӯшад. Аллакай ин қатъиян номумкин будааст. Саломат бошад. Хуб, чӣ гуфтани ҳасти, Фарзона? Ман мехостам аз муаллимаи азиз пурсон шавам, ки ин шабу рӯзҳо ҳаво сард аст, мо метавонем чӣ қадар об нӯшиҷон намоем, чун ҳарчи меъёр дорад, аз меъёр истифода бурдани об низ ба организм зиён меоварад. Тавсия дода мешавад, ки албатта нӯшидани об ба организми инсон фоида дорад ва он меъёри худро дорад ва дар ҳавои сард, ҳавои хунук ба нӯшидани камтар албатта тавсия дода мешавад. Саломат бошад. Хуб, Хуршед, ман аз шумо савол карданиам, чун шумо бевосита ба сарояндагӣ сарукор доред, об дар анамун зиндагии шумо чӣ нақшро меофарад? Фақат оби ҷӯшомада менӯшед ё ин ки оби хунук, оби гарм? Ҳатман ман мутмаинам, ки оби хунук наменӯшед. Барои чӣ гуна аст ҳамин? Агар дурӯғ нашавад, ман фаромӯш кардам, кай оби хунук нӯшида будам. Ҳама вақт оби ҷӯш. Ва барои махсусан сарояндаҳо, барое ки махсусан дар вақти сармо, бале, бале, ин зарар дорад барои овоз. Вақти суруд хондан, масалан, овоз шамол мехӯрад. Ва ҳама вақт оби ҷӯшонида, чӣ хеле ки мана муаллимаи азиз қайд кардам, бисёр чизҳоро ман имрӯз боз барои худ. Ман низ, ман низ. Саломат бошед, муаллим азиз. Ташаккур ба шумо. Меҳмони навбатии мо буданд, гуфтем, омӯзгори Донишгоҳи миллии Тоҷикистон, омӯзгори фанни кимиё, гуфтем, Муатара Норова. Бори дигар шуморо хушомадед мегӯем ба барнома ва хуб, дар барномаҳои оянда ҳатман ки шуморо даъват мекунем ва дар бораи дигар паҳлӯҳо ва дигар маслиҳатҳои муфид шумо сухан хоҳед гуфт. نمیخواهم که در دستی صبا افتد، سری زلفت نمیخواهم که در دستی صبا افتد، کز آن جانها رود بر باد و سرها زیر پا افتد. چینی زلفتر گفتم حدیث مشک معذورم، پریشان گوی را اکثر سخنهای خطا افتد، پریشان گوی را اکثر سخنهای افتاد، راز عشق ما از دل. افشان هنوز عطار چی ها افتد. بگفت از چشم خون افشان هنوز عطار چی ها افتد. همی خواهم که چون آبش روان جان برافشانم، ولی با این همه مشکل که میلی به ما افتد. چه پرسی از کمال آخر که دور از روی او چونی، چه پرسی از کمال آخر که دور از روی او چونی. چه باشد حال آن بلبل که از گلشن جدا افتد، باشد حال آن بلبل که از گلشن جدا افتد، که در دستی صبا افتد، که از گلشن جدا افتد. офарин. Дӯстони азиз, ман фикр мекунам ки шумо низ бисёр роҳат кардед ва махсусан анамун авҷе ки Хуршедҷон дар ҳар як суруди шумо, хоб дар шашмақом низ бошад, шумо як услуби хоси худро доред ки амон авҷҳоро бисёр ширин, бисёр зебо анамонро шумо ифода карда метавонед. Ташаккури зиёд. Ва чун ман дар ин ҷо шунидам, эҳсос кардам, ду суруде ки хондед аз бо қалами Камоли Хуҷандӣ навишта шудааст. Дар шашмақом бисёр ғазалҳову шеърҳои Камоли Хуҷандӣ васеъ истифода шудаанд. Роҳат бошед. Хоб, ва фикр мекунам ки устодони гузаштаи мо ана ҳамон ғазалҳое ки дар шашмақом бо матни Камоли Хуҷандӣ ҷой додаанд, бисёр гуворову хубу зебо ва дар чӣ гӯям бо ана ҳамон нозикиҳояш хуб иҷро карда тавонистаанд ки бевосита мо имрӯз онро пайравӣ мекунем. Ва албатта яке аз вазифаву мақсади мо низ ҳамин ҳаст ки бояд мо такя ба кору услубу методи устодони гузаштаву имрӯза, такя чӣ хеле ки дар боло қайд кардем дар вақти суҳбат, такя ба пардаҳои шашмақом, ба мусиқии суннатии ниёгон бояд суруду оҳангҳои нав эҷод кунем. Ва ин ду суруде ки ҳоло манзури тамошобинон гардонидем, яъне ки агар гӯям ки ин сурудҳои нав корд кард шудааст, хато намекунам, зеро ки мо бо ҳамроҳии бародар Сироҷиддин Ҷӯраев, бо ҳамроҳии ансамбли давлатии шашмақом муддати ин сурудро бисёр тамрин кардем, машқ кардем. Ҳоло рости гап, вай суруде ки пештар хондем, Маҳирӯят, ин суруди умуман нав аст, бо ғазали Камолро интихоб кардем ва дар арафаи ҷашни 700-солагии Камоли Хуҷандӣ дар шаҳри Хуҷанд бисёр ҷашнвораи байналмилалӣ шуда гузашт. Бевосита бо иштироки пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва унҷо якчанд нафар меҳмонҳон аз хориҷи кишвар ҳузур доштанд ки он сурудро мо ҳамроҳа ду кас бо тамбуру дутор бори нахуст дар сароидед ва хеле хуб ва хуш низ қабул карданд. Ташаккури зиёд. Бинандагони азиз, барномаи мо идома дорад ва айни ҳол дар назди мо низ меҳмонҳо қарор доранд. Онҳоро ба шумо муаррифӣ мекунем. Ду тан аз наврасони соҳибистеъдод ҳастанд, Малика Аҳмадшоева ва Аҳмадшоҳи Мурод. Шуморо хушомадед мегӯем ба студияи барномаи Сафо. Ассалом. Саломат бошед. Ҳоло аҳволатон чӣ гуна аст? Хуб ҳастед? Хуб аст, раҳмат. Хуб, ман мехоҳам аз Малика пурсон шавам, ки чӣ гуна ки қайд кардем, ҳунари ғайриоддӣ доранд, яъне зеҳни буро доранд, зуд метавонанд, ки аз уҳдаи ҳал кардани дилхоҳ мисолу масъала бароянд. Ва ман мехоҳам пурсон шавам, ки шумо тӯли чанд сол аст, ки машғул ҳастед ба ин кор ва чӣ гуна тамрин мекунед? Мо 2 сол машқ кардем ва ин хеле осон аст. Яъне барои шумо хеле осон аст, зеро шумо лаёқати хеле баланд доред. Хеле хуб. Ба ин хеле хуб аст, ба мактаб ёрдам медиҳад. Хеле олӣ. Яъне ин машғулияти шумо аст, берун аз мактабӣ, машғулияти берун аз мактабӣ. Бале. Хеле олӣ. Аҳмадшоҳ, хуб ҳастӣ ту? Бале, нағз. Дарсҳоят чӣ гуна ҳастанд? Дар синфи чандум мехонӣ? Нағз, ва ман дар синфи шаши Б мехонам. Дар синфи шашум? Салом. Дарсҳоят хубанд? Бо баҳои хубу аъло мехонӣ? Яъне ғайр аз фанҳои дақиқ, яъне шумо як маҳорату малакаи олии ҳисобкунӣ доред ва дигар фанҳо чӣ гуна аст? Дигар фанҳоро низ хуб мехонед ё? Бале, бале. Миёна. Хуб. Ҳо, камак як фаҳмиданаш қинд аст, тамом. Инаш хуб аст, дигараш хуб аст. Хеле хуб. Шумо дар анамун машғулият маркази таълимии империяи дониш, агар хато накунам, Фарзона, машқ мекунед, тамрин мегиред аз ин нав ва мо барои шумо якчанд ҳисобҳоро овардем, ки мехоҳем ба шумо диҳем ва баъдан хоб шумо ҷавобашро бигӯед ва бинандаҳо бинанд, ки чӣ гуна маҳорату малака доред. Омода ҳастед? Бале, бале. Бинандагони азиз, бо диққат бошед, мо мисолро ба Малика пешниҳод мекунем ва дар муддати хеле кӯтоҳ ҷавобашро ба мо пешниҳод мекунем. 13331. Дӯстон, бинед, ки ҷавобашро чӣ гуфтанд? Яъне 13331. Офарин бар ту, дуруст. Ҷамшед, медонӣ, барои ман аҷиб аст, ки бо ин гуна ҳаракатҳо чӣ гуна аз уҳдаи ҳалли масъала мебароянд. Шояд ягон сабки худро дорад ин? Формулаи махсуси худро доранд. Хеле хуб. Ман суолро медиҳам, бинандаҳои азиз, ба Аҳмадшоҳ. Агар омода бошад, чӣ кор мекунем? Омода ҳастӣ? Аҳмадшоҳ, омода ҳастӣ? Бале. 1, 2, 3. Бинандаҳои азиз, аввал ба шумо. Акнун. Хоб. 81310. 81310. Биёед як қарсак мезанем, Сироҷӣ. Саломат бошед, саломат бошед. Офарин, қанд занед. Як мисоли дигар медиҳем, дигар хоб нороҳат намекунем. Суоли навбатиро ба Малика пешниҳод мекунем. Хоб. Саросима намешавем. 5299. Саломат бошед. 5299. Дӯстон, шумо ман аллакай медонам, ки қариб ҳамаатон дар наздатон мисли ман ҳисобкунак доред ва зудакак ҳисоб карда истодед, вале хуб, дар ин ҷо меҳмони мо чи аст? Худаш анамун ба формулаи махсус чӣ кор мекунад? Ҳисоб карда мебарояд. Офарин. Суоли охир. 3213. Воқеан ҳам дуруст аст. Дуруст аст, дуруст аст, дӯстон. 3213. Офарин, офарин бар шумо. Ва акнун дидед, ки чӣ гуна маҳорату малака доранд ва мо боварӣ дорем, ки дар оянда низ анамин маҳорати худро сайқал медиҳанд. Ман мехоҳам аз Аҳмадшоҳ пурсон шавам, ки Марҳамат. барои як нафар чӣ қадар вақт лозим аст, ки ана ҳамин аз уҳдаи зуд ҳал кардани мисолу масъалаҳо ба воситаи ана Зуд ҳисоб кардан формулаҳо барояд. барояд? Бале. Ҳамин тавр мешавад, ки одам агар хоҳад, ҳамин корро кардан метавонад. Масалан, одам нахоста як корро кунад, кардан наметавонад. Дидеда, чӣ гуна гуфт Аҳмадшоҳ? Сухане гуфт, ки анамун ҷавҳарашро гуфт. Агар шахс хоҳад, ҳамаи корро карда метавонад. Агар ки хоҳиш надошта бошад, чӣ аст Аҳмадшоҳ? Наметавонад. Аз уҳдаи ҳеҷ кор намебарояд. Шумо чӣ фикр доред? Хуршедҷон Сироҷиддин, дар маҳорату малакаи анамин меҳмонони бисёр наврасу ҷавони мо чӣ гуфтанӣ ҳастед? Ин ҳам як мактаби бузург аст. Дуруст аст. Масалан, ададҳои калонро дар як масалан дар як лаҳза ҳисоб кардан дар ин синну сол, албатта ин заҳмату меҳнати пеш аз ҳама омӯзгор аст, устод аст. Лекин ин ҳам як мактаби хоса мактаб аст, ки ба ин дараҷа масалан инҳоро дар ҳамин сатҳ тайёр кардан, ин ҳам ҳунар аст. Саломат бошед. Ташаккур ба устодонашон. Ташаккур ба шумо, ташаккур ба падару модаратон, ташаккур ба устодонатон. Мо як анъана дорем, Сироҷиддин, ба шумо бештар тааллуқ дорад. Мо як анъана дорем, ки ҳамон нафароне ки меоянд, меҳмонони мо, мо як 10 сония барои рӯҳбаланд кардани онҳо як мусиқӣ менавозем, яъне тақдим мекунем. Акнун имрӯз ман хоҳиш мекунам, шояд аз доиранавоз 10 сония як навозиши доира кунад ва ин тӯҳфа барои ҳар дуи шумо аст. Доира, марҳамат. Саломат бошед. Саломат бошед. Ташаккур, раҳмат. Дӯстони азиз, бори дигар мегӯем, ки меҳмонони бисёр наврас ва лаёқатманди мо буданд. Инҷо Малика ва Аҳмадшоҳ. Баъд аз як лаҳза бармегардем ва барномаи мо идома хоҳад ёфт. Моро тарк накунед. Суроғат эй дӯст, ту дар суроғи кистӣ? Ман дар суроғат эй дӯст, ту дар суроғи кистӣ? Бо партави ҷамолат нури чароғи кистӣ? Бо партави ҷамолат чароғи кистӣ? Ман ошиқи ту ҳастам, меҳри самимӣ бастам. Ман ошиқи ту ҳастам, меҳри самимӣ бастам. Дар боғи ишқ растам, ту сарви боғи кистӣ? Дар боғи ишқ растам, ту сарви боғи кистӣ? Эй нури дидагонам, эй қуввати равонам, эй нури дидагонам, эй қуввати равонам, дар гулшани замонам мушки димоғи кистӣ? Дар гулшани замонам мушки димоғи кистӣ? Собир чунин сухан гуфт, ишқи туро пазируфт. Собир чунин сухан гуфт, ишқи туро пазируфт. Дар гулшани замонат монанди ғунча бишкуфт. Дар гулшани висолат монанди ғунча бишкуфт. Эй ман дар суроғат эй дӯст, کیستی، نوری چراغ کیستی، نوری چراغ کیستی. Хуршед Иброҳимзода ва ансамбли давлатии Шашмақом, саломат бошед, саломат бошед. Хуб, бинандаҳои азиз, дар ҳамин ҷо барномаи навбатии «Фазо» ба охир мерасад. Шаб анҷоми рӯз, анҷоми талошҳо, анҷоми рӯшаниҳо нест, балки шаб як зиндагии зеботари дигар аст ва аз ин рӯ мо бояд кӯшиш намоем, ки шоми худро ҳар шаб зебо оғоз намоем, дар ҳалқаи наздикону пайвандон як шоми зеборо сипарӣ созем ва ҳамеша дар хотироти мо нақш бандад. Воқеан ҳам хеле ва хеле хуб гуфтӣ, Фарзона, ва рӯзҳои наздик, шабҳои наздик вохоҳем хӯрд ва дар охир мо бо як навозиши хеле зебои ансамбли давлатии Шашмақом бо шумо худоҳофизӣ мекунем. Дӯстон, то дидори навбатӣ, хайр. Хайр.